الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد. Баъзе бародарон суол карданд, ки оё падар ё модар ё каси дигаре метавонанд духтар ё писарашонро ба издивоҷ бо касе, ки намехоҳанд, маҷбур кунанд? Яъне дар шариат падару модар ҳақ доранд, ки фарзандашонро бар хилофи майлу хоҳиши ӯ ба шавҳар диҳанд ё зан бидиҳанд? Алҷавоб бисми мулҳими савоб: дар шариати исломӣ на падар ва на модар ва на каси дигаре ҳақ надоранд, ки фарзандашонро ба издивоҷ бо касе, ки намехоҳанд, маҷбур кунанд. Яъне на духтар ва на писарашонро наметавонанд бар хилофи майлу хоҳиши онҳо ба никоҳи касе маҷбур кунанд. Ҳазрати Мавлоно муфтӣ Муҳаммад Юсуфи Лудёнавӣ раҳимаҳуллоҳ дар яке аз фатовои худ фармудааст, ки хулосаи онро барои шумо тақдим менамоям. Дар шариати исломӣ чӣ тавре ки падару модар болои фарзандонашон ҳақ доранд, ҳамчунин фарзандон ҳам болои падару модари худ ҳақ доранд, ки бояд ҳар яке аз онҳо ҳуқуқи якдигарро риоя намоянд. Ва аз ҷониби касе агар ин ҳуқуқ риоя нашавад, ин зулм ба шумор меравад ва дар қиёмат пурсида хоҳад шуд. Масалан, дар масъалаи издивоҷ розигии фарзандон лозим ва зарурӣ аст. Пас агар волидайн ба издивоҷ бо касе розигӣ доданд, ки фарзандашон издивоҷ бо ӯро намехоҳад, дар ин сурат фарзанд ҳақ дорад, ки қабул накунад ва инкор кунад. Ва агар фарзанд ба хотири наранҷидани волидайн розӣ шавад ва бо вуҷуди норизогии худ издивоҷ кунад, аҷру савоби бузургеро ноил мегардад. Вале агар қабул накунад ҳам, падару модар ҳеҷ ҳаққе надоранд, ки фарзандашонро маҷбур кунанд. Ба ҳаволаи Абки масоил, ҷилди 6, саҳифаи 63 ва 64. Маҷбурӣ никоҳ кардан дар ҳаққи фарзандон албатта зулм ба шумор меравад, хусусан дар ҳаққи духтарон, ки аксаран маҷбурӣ никоҳ мешаванд. Ин аз рӯи ҷаҳлу нодонӣ мешавад, ки на падару на модар ва на фарзандон ҳуқуқи якдигарро дар шариати исломӣ намедонанд ва донистан ҳам намехоҳанд. Ва аз ҳамин ҷиҳат аст, ки зулму аз ҳадгузарӣ аз ҷониби онҳо ба амал меояд. Инро дида, душманони ислом бар ислому муслимин таън мерасонанд, ки ислом дини зулму ситам аст, ки озодиҳои занонро аз онҳо гирифтааст. Вале исломи воқеӣ инро намехоҳад, ки зан ба мисли гову гӯсфанд доду гирифт шавад, балки ислом барои занон чунон ҳуқуқеро додааст, ки қадру манзилати занонро хеле баланд мебардорад ва занонро ихтиёр гузоштааст, ки бо касе, ки намехоҳанд, издивоҷ накунанд ва ҳеҷ касе онҳоро маҷбур карда наметавонад. Дар тамоми китобҳои фиқҳ ва фатовои мазҳаби ҳанафӣ омадааст, ки духтари ба балоғат расидаро падараш барои издивоҷ маҷбур карда наметавонад. Аз ҷумла дар китоби Ҳидояи Марғинонӣ омадааст: لا يجوز للولي إجبار البكر البالغة على النكاح. Яъне барои падар иҷозат нест, ки духтари душизаи ба балоғат расидаашро ба никоҳ маҷбур кунад. Ба ҳаволаи Ҳидоя, Китобу никоҳ, ҷилди 2, саҳифаи 314. Аллома Бадруддини Айнӣ Ҳанафӣ раҳимаҳуллоҳ дар шарҳи ин ибораи Ҳидоя фармудааст: يريد أنه لا يزوجها بغير رضاها، فإن فعل ذلك فالنكاح موقوف على إجازتها عندنا، فإن ردته بطل، وإن سكتت وقت استئذان وليها لها فهو إذن منها. Яъне валӣ Яъне падари духтар наметавонад духтарро беризогии ӯ ба никоҳи касе дароварад, ки ӯ намехоҳад. Пас агар бо вуҷуди норизогӣ никоҳ кунад, никоҳи онҳо мавқуф аст, яъне вобаста ба иҷозати духтар аст. Пас агар духтар рад кунад, никоҳ ботил аст ва ин никоҳро саҳеҳ шумурда намешавад. Ва агар духтар вақти иҷозат пурсидани падар сукут кунад, ҳамин сукут кардани духтар аз ҷониби ӯ иҷозат аст ва нишонаи ризомандӣ аст. Асли он ин ҳадиси паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки фармудаанд. Аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: набояд зани беваро бидуни ризоят ва иҷозаи ӯ никоҳ намуд ва духтари бокира ҳам набояд бидуни иҷоза ба издивоҷи касе дароварда шавад. Асҳоби киром разияллоҳу анҳум пурсиданд, ки эй паёмбари Худо, иҷозаи духтари бокира чӣ гуна аст? Яъне духтари бокира шарм медорад, чӣ гуна иҷоза медиҳад? Яъне чӣ гуна ӯ бо забон розигии худро ошкор мекунад? Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: сукути ӯ иҷозаи ӯст. Яъне вақте ки падари духтар духтарро бипурсад, агар ӯ сукут кунад, сукут кардани духтар нишонаи розӣ будани ӯст. Дар охир паёму муроҷиати ман барои падарону модарон ин аст, ки дар ҳаққи фарзандонатон аз Худованд битарсед, хусусан ҳаққи духтарро, ки заиф аст ва аз ҳуқуқи худ дифоъ карда наметавонад. Коре накунед, ки фарзандонатонро ба оқ шудан водор кунед. Никоҳе ки маҷбурӣ бошад, оқибати хуб надорад. Ҷуфти муносиберо ки ёфтед ва писанд кардед, дар баробари он розигии фарзандонатонро низ мадди назар гиред. Фарзанд ҳам болои шумо ҳақҳое дорад, ки бояд риоя шавад, варна дар пешгоҳи Худованд аз ин ҳақталафӣ пурсида мешавед. Худованд ҳамаи моро бо ахлоқу рафтори паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам зиннат бидиҳад ва ҳақшиносӣ ва адо кардани ҳуқуқи якдигарро тавфиқ ато фармояд. Амин я раббалъаламин. Вассалому ала ман иттабаа алҳуда. دلا غافل ز سبحانی چه حاصل، مطیع نفس شیطانی چه حاصل؟ بود قدر تو افزون از ملائک، تو قدر خود نمیدانی چه حاصل؟ درخت غم به جانم کرده ریشه، به درگاه خدا نالم همیشه. عزیزان قدر یک دیگر بدانید، اجل سنگ است و آدم مثل شیشه.